салом алейкум духтарако. Созе назарин саломатиё хубайна боз пеш сабад омадем магазини дигариш магазини либосо беҳад киртои хушровардагиай марамат то охира тамошо кунед новинкорамаша нишон метем баъд аксия доре на аксияи калон доран якта ба якта мефаҳмонем бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза 5 қаторая ҷои сабоат духтаро ина нигоҳ кунед инами киртара ҳози беҳад хушру харидестия нигоҳ кунед итальянкои оригинал сангчои тоза сабоҳатам оварда ё чанд пулан 250 сомонаи гилоша бинен духтаро чихе гилакои хушру мана ҳамқа материалш бароҳатай ҳамқа мулоимай духтаро баъд нигоҳ кунед сангчоша бинен сангчош тозаяд баъд як элони дига касе ки аз 1500 сомон зиёд харидорӣ мекуна як анам хеле комплекти фасон туффа сталиноя нишонтен нигоҳ кунед чихе хушрувай буҷада модель бисёрай чала дастмона гӯшвор ва чи сепичка духтаро мехоҳен хароб шавен бе диета мисол бе ягон дору бе ягон коктейл хоҳен ки хушру хароб шавену дига ваз нагирен ман шуморо як духтарака шинос мекунам шуморо ёрдам мекунам хароб шидана ягон расходи зиёдатӣ надоред ҳамун чизе ки дар хона дорен ҳамун чиза тарзи дуруст омода кардану истеъмол кардана хӯрокҳоро шумо дар гап мезананд мефаҳмонанд хӯроки дуруст хӯрдана шумо хароб мешавед духтарако дар муддати кӯтоҳ ино ҳамаш нигоҳ кунед дар муддати кӯтоҳ ҳами курса гузаштагиан занҳои мо аллакай хароб шудагиан онлайн курса албатта иштирок кунед духтарако иҷода дору намехӯрӣ диета намешинӣ гӯшна намешинӣ барое ки чӣ хеле медонед ҳар дафъае ки диета мешинавудам баъди диета бо вазне ки партуфтагиай дучанду вазна гаштарака бармегардона барои аввай нависен шумода кӯмак мекунад ҳамин хоҳар барои хароб шудан духтарако нигоҳ кунед чихе органзои фасон овардаи сабоат ва ё чанд сомон органзо 400 сомон 400 сомон ина расветкош духтаро нигоҳ кунед бо арзон меша ҳамаш кори дастӣ доранд тамошо бино агар навор дахшун наида бошае нависенша сурат мепартоя интихоб кунед ина моделакои фасон моделакои хушру органза ина расветкош марамат биёен ҷои сабоҳат духтаро ана баданаи модела бинен духтарако ҳамқа хушрӯа итальянкая материалош беҳад фасон пешакша нишонтен утюкай пешаш духтарако баъд остиноша бинен кори дастӣ дора аҷоиб модели фасон гилош бо ҳамқа фасона иҷода ҳози чандта гилшая мана нигоҳ кунен ҳамаш кори дастиян духтаро муҳраян диден баъд медонен расветкош бисёра шумо нависенша расветкоша дигарша мепартоя ҳамқа гулои хушрӯ дора баданаиам новинкая диден и чанд сомаи новинка пуштагитонам 280 ишам 280 бо арзон мешавад духтарако 280 бо арзон мешавад леки гилош аҷоибот хушрӯ духтаро ана инош арманский шолкан ё чанд ёра чанд каден инаи модель 250 сомон шудагия ина нигоҳ кунед капилка пешаш ҳамаш кори дастӣ сангча остиношам ҳамихел беҳад фасонака ина марамат бо метавонед хичонкати гап занон кунед 250 сомон кардан диден аҷоиб хушрӯ 250 сомон мана рақамашон ҳаст духтаро чизе ки бо надиден наворда метавонед сабоата нависен сурат мепартояд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед иққат светош хушрӯа 250 сомон диден ази чанд моделай духтарако марамат чанд рангай чанд моделай метавонед бо биёен айпеш бинед анаи модели бо новинка марамат ина арман эваяй материалош ҷакарда буринай аҷоиб хушрӯ ина остинакош ба қад бинен чихе хушрӯ пашиви дубаяй духтарако вай чанд сом буд сиёҳош 250 сомон марамат куртои овардагиш ҳамаш хушрӯ гилош фасон духтаро каддомеш бо шумода маъқул мешава метавонед неми скриншот кунед ай рӯи навор равон кунед доставкатон мекунад инаи двойко чанд сомон ина духтаро нигоҳ кунед двойкаяй кори дастӣ 300 сомон буд ҳози 280 сомон шудагиай дутта расветкаи фасон ина расветкои хушрӯ дора ана баъдан бо иҷода ҳастай анамхе модели хушрӯ ё чанд сомон 250 кадем ина ира 250 сомон кардагиан духтарако вай дора абая дора кирта дора абаяшам хушрӯай бо ай пуштчам амхе фасонай
мана боло пушам аҷоиб хушрӯ саб букакай марамад аз инам метавонанд ки дархост кунанд духтаро беҳад модели фасончаяй ана пашифои дубай нам хеле кирто омада ҷои сабоада духтарако нигоҳ кунанд чихе фасонай 300 сомон кардаган материалаш аҷоиботай духтарако марамад 400 сом буд ҳозир 300 сомон кардаган ина дизайни хучон будай аз ин бо ҳастай дигар расветкош марамад расветкоша бинед сиёҳ ҳам дорад мана сиёҳшам ҳастай бирӯзовишам ҳастай саб букакай материалш аҷоиб хушрӯ марамад ина касе дар корай биёен 12-ум дарвозаи корбон тарафи Тилобозор 5-ум қатор ҷои сабоҳат духтаро рақамашон ҳаст нависеншона бо сурат мепартанд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунанд расветкои аҷоиботай ина нигоҳ кунанд чихе бисёрай расветкош сиё бежви кадомеша мегирен ҳамаш пашифи дубай ами копия люксои дубай марамад иша 18 фасонай иша 18 фасонай беҳад модели хушрӯ ана баъд як модели дига овардаи сабоат нигоҳ кунанд чихе модели арганза вечерний наряд ина бисёриҳо мепурсиданд марамад модели беҳад фасонак барои вечерний наряд хулас ина чандта расветка дора каседа дар корай метавонед нависен летучи муштухтагай ина бисёриҳо ин модела нағз мебинанд ҳатман биёен сабоат овардагай нархошон чанд сомон 300 сомон мана 280 да метиан 300-280 сомон да метиан нигоҳ кунед чихе местатанада ина аҷоиб фасонак хулас каседа дар корай биёен 12-ум дарвоза тарафи Тилобозор 5-ум қатор мана иш боша дига хеле ай бежви цвечам ҳастай материалш не ки аҷоиб хушрӯаиша мана чи арганза дар корайтона тигр чанд расветкаи фасон чи яна ина мудгулдор нигиндор дар корай сабоата нависен доставкатон мекуна ёки агар омада натонед биёй нависен хичон доставка мекунан омада тонед босоз меша ки мисол интихоб бисёрай мебинен бороша ина ин моделиш бо дига хелай диден материал амо арганзаи тиграю фасонаш бо дига хел и чанд сомай инам ҳамин 280 300-280 сомонда метиан марҳамат ана аз ин тиграм чанд фасонай инчунин арганзаҳои хушровардаган ай пеш хостум нишон тиём ина диден духтаро арганзаҳои фасонаш 400 бо арзон меша кори дастӣ доранд духтаро моделҳои фасонак марҳамат каседа дар кора расветка бисёр дора мана 400 сомонай арганза бо арзон меша расветка бисёр дора бо чизе ки дар навор надидем духтаро сафед дора бежви чизе ки дар навор дидаги нестед шумо нависен шуна доставка доранд баъд медонен тез аксия дора сабоат ай чанд сум сар меша аксиятон аз 100 сомон куртое доранд ки аксия кардаган духтарако нархошон аз 100 сомон сар мешава бовар мекунед ҳам хеле босакои фасон барои шумо овардагиаи сабоат марамад биёен бо хутонай пеш бинен ана баъд нигоҳ кунед духтарако инамиам бори навая чандта расветка омадагай хоҳен ранги болопӯш мепӯшен хоҳен ранги кирта мепӯшен беҳад фасонак расветкаҳои хушрӯ нархшон чанд сомай 280 сомонай нигоҳ кунед тигршам аҷоибот хулас фенди дорад мана тигр зебра ҳар моделиш ҳар хелаяй ина размерош чӣ хелай размеро то 60 размер ҳастай марамад ина каседа дар корай то 60 шумо метавонед аз ин моделҳо аз анамин нуқтаи савдои сабоҳат харидорӣ кунед ина и фасонша бинен и пашифи дубайя модели намо дубайскиё нархиш чандайра инам ҳам хел 280 сомон нигоҳ кунед киртоора бинен духтарако модели киртоо бисёр аиҷада чӣ хеле гуфт аз ами 100 сомон сар карда дар ҷои сабоат шумо кирта меёбед анаи двойкая иқаи двойко хушрӯ ё чанд буд 180 сомон фасонакам динед аҷоиб хушрӯ ай чандта гул доштааш шумо бо метавонед худашда нависен сурат мепартоед ба ҳазур тамошо кунед ина нигоҳ кунед инами тараф ҳамаш бори навай бо аксия кардагиан нархҳои беҳтарин кати ҳатман биёен бозори корвон тарафи Тилобозор 12-ум дарвоза духтарако 5-ум қатор и чанд сомай
250 сомон расветка бисёр дора. Нигоҳ кунед материалш фасонак. Марамат ҳозир сезони амин омад. Метавонен омада бухтон бинен. Агар натонен омада нависен доставкатон мекунам.